ассалому алайкум, ҳамватанони гиромӣ. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. дар ин дуриҳо, дар ин мусофират ҳамеша дуои ҷони шуморо мекунем. ватани моро худо нигаҳбон бошад. дар кунҷи дилам ҳазор армон бошад. фарзанди тамоми гӯшаи ин ватанам, ҳар ҷои ватан бароям қаздон бошад. сайҳуну вахш роҳати ҷони ман аст. ҳар як суханам зар аз зарафшони ман аст. ҳар пораи хокаш азиз медонам. як кунҷи беҳишт дар оғаздони ман аст. андар нигоҳам ҳама ҷо раштон бошад. хатлону бадахшону зарафшон бошад. дунёи маҳал барои ман бегона. дунёи дилам ҳавои қаздон бошад. ин наворе ки мебинед аз як гӯшаи зебо манзари қаздон мебошад. тамоми тоҷикистон барои мо ватан аст. ин шеъре ки хондам шеъри набиҷон шодиев мебошад. дӯстони азиз, субҳи ҳамаи мову шумо ба хайру шодӣ бошад. худованд ин дардро аз тоҷикистони азизи мо, аз тамоми дунё берун созад. ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам. умедворам ки субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ гузарад дар ин рӯзи ҷумъаи муборак. дардатонро набинам, дӯстони азиз.